дар ҷодаҳои шаҳри Душанбе нақлиёти барқӣ бештар мешавад. ронандаҳое ки ин навъи нақлиётро истифода мебаранд, аз имтиёзҳои иқтисодии он ёдовар мешаванд ва мутахассисони ҳифзи муҳити зист мегӯянд, ки бештар шудани нақлиёти барқӣ барои тоза нигоҳ доштани ҳавои шаҳр мусоидат мекунанд. дуруд дӯстони азиз, барномаи мегӯянд ки аст ва мо дар ин барнома роҷеъ ба нақлиёти барқӣ барои шумо маълумот хоҳем дод ва хоҳем гуфт, ки ин навъи нақлиёт барои шаҳри азизи мо чӣ манфиат дорад. дуруд ба шумо. Хуб, ман мехостам як каме дар бораи нақлиёти барқӣ дар ибтидои барнома барои бинандаи мо маълумот диҳед. طبق قرار محترم رئیس شهر عوض نمودن ماشین‌های بنزینی با ماشین‌های برقی یعنی شروع شده است. از سال 2021 اینجانی ما که автомашинҳои барқиро ворид кардагем. автомашинҳои Volkswagen, автомашинҳои BYD 1-2, автомашинҳои Ayon. یعنی که автомашинҳое ки барқӣ ки мо ворид кардагем хеле хуб аст. хеле ки ҳамагон шоҳид ҳастед. мана дар дохили пойтахт ва берун аз он тамоми ширкатҳо ки яъне ки аз навсозӣ намуданд. имрӯз ронандаҳо зиёд муроҷиат мекунанд барои он ки масалан нақлиёти барқиро соҳиб шаванд. бале, ронандаҳо бисёр муроҷиат мекунанд. мошинҳои бензинии худро иваз намуда ба мо муроҷиат мекунанд ки автомашинҳои барқӣ боз ҳам зиёдтар шавад. хуб, ҳоло дар ширкати шумо чӣ қадар нақлиёти барқӣ мавҷуд аст? мо зиёда аз 60% мошинҳои мо яъне ки барқӣ мебошад. мо марҳила ба марҳила мошинҳои бензиниро яъне ки дарунсӯзро иваз намудаем, ба мошинҳои барқӣ иваз менамоем. барои он ки ба ширкат ворид шаванд, ҳамчун як ронанда дар ҷодаҳои шаҳр фаъолият кунанд, чӣ марҳилаҳоро як ронанда паси сар мекунад? ози марҳилаҳое ки ба кор қабул кардани ронандаҳоро ман ба шумо нишон медиҳам. марҳамат, бифармоед. ин қисмати аввали бино аст ки оид қабули ҳар як ронандаҳо мебошад. мана масалан оид қабули ронандаҳо мана ҷое ки чӣ кор мекунанд дар ин қисмат? инҷа ронанда ҳуҷҷатгузориша пешниҳод мекунад. дар асоси ҳуҷҷатгузорӣ чӣ ҳуҷҷатҳо пешниҳод мекунанд? шаҳодатнома ронандагӣ, ҳуҷҷатҳои мошин ва ҳуҷҷатҳои худ, яъне ки справкое ки мана масалан аз духтур мегиранд, справкаҳои изи ангӯшт ва надоштани доғи судӣ. ҳамхел ҳуҷҷатҳоро пешниҳод карда, дар асоси пешниҳод кардани намудани ҳуҷҷатҳо мо ба кор қабул менамоем. мана ҷои қабули ронандаҳо мебошад. инҷа ронандаҳо омада ҳуҷҷатҳошонро пешниҳод мекунанд, ба қайд мегиранд. мо қабул мекунем ҳуҷҷатҳояшонро. баъд аз қабули ҳуҷҷатҳо мо чанд қадар баррасӣ мешавад ҳуҷҷатҳо? 5-10 минут вақте мекашад ки ронанда ки вақте ки мебояд пешниҳод мекунем ҳуҷҷатҳоро, мо қабул мекунем, нусха мекунем ҳуҷҷатҳошонро и пешниҳод мекунем ва оид гирифтани рақами мошин, оид гирифтани шаҳодатнома ё дигар барои иҷозатнома барои фаъолияти корӣ намудани ронандаҳо. ҳозир мо шумо кардед ба қисмати дуюм оид чӣ хел ронанда ба ҳолати техникӣ ва гузаштани духтур ва дигарро мегузарад, ба ҳамҷо сафарбар менамоед. хуб, марҳамат. ин қисмати бино оид ронандаҳо қабули ронандаҳо мебошад ки ҳолати мана масалан гузаштани санҷиши ҳар як ронанда, ҳолати гузаштани яъне гирифтани роҳхат яъне путёвка мегузаранд. инҷа ҳар як назоратчиҳо шишта назорат мебаранд. чиро ҷо месанҷанд ё хатсайр яъне ки роҳхате ки ё мегиранд оид хатсайри фаъолияти корӣ, яъне ки طبق қарори ҳукумати шаҳри Душанбе оид ҳар як ронанда хатсайр мегирад. дар муҳлати то 3 рӯз хатсайр мегирад, яъне роҳхат дода мешавад. яъне хатсайр кадом қисматҳои шаҳрро бояд ҳаракат кунад, амин аст? яъне ки дохили Душанбе ва ноҳияҳои тобеи он. яъне хатсайри ҳамин ширкат мебошад? бале, хатсайрҳои ширкат мебошад. баъд аз ин инҷа гузаштан ҳар як ронанда мана гузаштани яъне ки назорат духтур табибонро мегузарад. бале, марҳамат. ассалом. сиҳати саломатии дурустии ҳар як ронандаро санҷиш мекунанд, дар кадом ҳолат ронанда яъне ки вуҷуд мебошад оид саломатӣ. чиҳо суол мекунанд аз ронанда, чӣ мепурсанд, чӣ гуна вазъи саломатиаш? салому алайкум. ҳар як ронандае ки ба мо муроҷиат мекунад, мо пеш аз ронандаро ба
قبول کردن ما فشار خون راننده رو میسنجیم سلامتی راننده رو نگاه کرده با الکاتس اون رو سنجش میگذاریم. حالت روانی راننده را چگونه میسنجید؟ چون یکی از بخش مهم این است که مناسبت خوب با مسافران داشته باشند. ما پیش از هر یک راننده رو با کار قبول کردن از معلوماتنامه طبی باز میگذارن. در آنجا نوشته‌اش است دکتر روانشناس به قید میگیرد. وقتی که دکتر روانشناس مینویسه در آنجا سالم ما به همین خاطر یعنی قبل از آنی که اینجا میاد باز نزد روانشناس هم میروند. بله 6 ماه پس روانشناس دکتر نارکولوگ رو میگذارد. یعنی شما چند وقت پس شما سلامتی راننده را میسنجید؟ 3 روز پس. هر راننده هر یک راننده با مراجعت میکند. یعنی مثلا مرحله های اول رو فشار خون، حرارت بدن، هر یک سر و لباسی بیمار ضبط‌های بیگانه نباشد و همچنین هر گونه با درون ماشین بیمار نگاه میکنیم. در اونجا مخصوص اپتیچکا دارم. یعنی که در نمون مثلا قطعه آنها داروهای لازمه هست یا نه؟ خب در اون قطعه باید چگونه داروها باشند؟ پرکس، زلیونکا، استرامون، اسپیرت، دستپوشک، بینت، یک تا قیچی. دانستن یاروهای اولی طبی برای راننده ها مهم است. بله، هر یک راننده را ما پیش از کار قبول کردن مخصوص آنها درس میگذارن. این چیزها رو در اونجا میفهمن. یعنی یاروی اولی طبی را تمام راننده ها از خود میکنن. بله. تشکر زیاد. برای خسته نباشید. بهتره. بعد از که افضلیت‌هایی که من از پیش من دیدید که تمام حجت‌گذاریش که پیشنهاد کردیم ما دستگیری نموده پیشنهاد میکنیم راننده رو اوید به رنگ و بال کنین همون автомашина یعنی که طبق طلبات یعنی که автомашина با رنگ سبز و سفید یعنی که برند یگانه و دیزاین یگانه کرده شود. یعنی که اینجا شما مخصوص جا دارید برای این؟ بله ما اینجا مخصوص جا کردیم. اوید автомашина که من داخل درین ماشین ها رو یعنی که رنگ و بار میکنه. من چنین باکس ها ما مثلا چند نمود باکس ها داریم که автомашина برقی در اومده در اینجا ماشین هایی که سفید و وایرو تمام ماشین هایی که مثلا در نقلیات شهر حرکت میکنن باید سفید باشن. در حالت سفید بودن بعد میوید مثلا رنگ سبز میچسبن. بله رنگ در همینجا میچسبونن. بله رنگ سبز اینها در همینجا پیوست مینمایند که رنگ یگانه میباشد. اوید یعنی که سبز مرحمت نمی автомашина ما همچون برقی با رنگ سبز مبتلا کرده میشود و بعد گردونده میشود. خب اینجا متخصصا دارید کارا خود متخصصا انجام میدن. اینها اینجا فعالیت کاری میکنن اوید رنگ و بار نمودن ماشین های برقی رو. بله خیلی جالب است. تشکر بچه‌ها برای کار. سلام باشید. دوستان عزیز در ادامه برنامه ما با کارمند دوشنبه نقلیات خدمات رسان منصور رحمانov صحبت خواهیم کرد. اوید به نقلیات برقی. درود بر شما. خوب است؟ خب طی چند سال اخیر در دوشنبه نقلیات برقی زیاد شد. خاصه شرکت هایی که در دوشنبه فعالیت میکنند نقلیات برقی علاقه به راه ماندن و همچنین اتوبوس هایی که برقی هستند. میخواستم راجع به همین برنامه برای ما قصه کنید که چگونه است و همین برنامه چگونه مثلا عملی شده ایستاده است. بله طوری که همگون میدونند طی سالهای اخیر با تشبث و ابتکار بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت جناب عالی محترم امام علی رحمان و همزمان دستگیری های پیوسته رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی در برابر دیگر ساحه‌ها ساحه نقلیات مسافربری پایتخت با مرام رشد نمود و چطوری که میدونید خریداری گردیدن شماره زیاد اتوبوس و ترالبوس‌های نو معاصر امروز امکان فراهم آورده است که مردم از خدمت‌رسانی خوبی نقلیاتی استفاده نمایند و مسلم است که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان و خصوص از جانب پیشوای معظم ملت در سمت حفظ محیط زیست اکولوژی و دیگر تشبث‌های سازنده روی دست آمده است و در رابطه با این طوری که شما میدونید سنه 31 اکتبر سال 2022 قرار حکومت جمهوری تاجیکستان درباره رشد نقلیات برقی در جمهوری تاجیکستان به تصویب رسید
ва дар робита ба ин аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе санаи 8 июни соли 2023 қарори муҳтарам раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 308 дар бораи тасдиқи консепсияи ба низоми барқӣ гузаштани нақлиёти истифодаи умумии пойтахт ба тасвиб расид ва айни замон чӣ тавре ки шумо медонед имрӯз дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт фаъолияти электромобилҳо, электробусҳо, троллейбусҳо зиёд ба назар мерасад ва бояд зикр намуд ки айни замон дар шаҳри Душанбе ҳудуди 4 адад корхонаи коммуналии нақлиётӣ, 18 ҷамъиятҳои нақлиёти микроавтобусӣ ва 13 ширкатҳои нақлиёти кирокаш таксӣ мавҷуд аст ва то ин замон тавре ки шумо медонед аллакай фаъолияти 104 адад троллейбусҳои нави муосир аз ҷумҳурии Беларус харидорӣ гардиданд. Имрӯз кору фаъолият медоҳанд ва ҳамзамон дар оғози сол тавре ки шумо медонед бо иштироки бевоситаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе рӯнамоии 30 адад электробусҳои нави муосир мавриди бозбинӣ ва истифода қарор дода шуд. ва ёдовар мешавам ки ҳамин 30 адад автобусҳо аз ҷониби ширкати ширкати ватанӣ истеҳсол шуда. Ширкати ватанӣ истеҳсол шуданд ки ин мояи ифтихори ҳар яки мост ва қобили зикр аст ки айни замон дар шаҳри Душанбе 13 ширкатҳои нақлиёти кирокаш таксӣ мавҷуданд ва талаботи шаҳри Душанбе вобаста ба хизматрасонии нақлиёти электромобил наздики 4350 адад воситаи нақлиётро ташкил медиҳад ки то ба имрӯз ҳудуди 2915 адади онро электромобил, яъне 67% онро электромобил ташкил медиҳад. 4 июни соли ҷорӣ қарори раиси шаҳри Душанбе таҳти рақами 360 дар бораи гузаштан ба низоми барқӣ ба тасвиб расид ва сохторҳои марбутаи шаҳри Душанбе аз ҷумла шуъбаи нақлиёт дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамот расон, шуъбаи бозрасии давлатии автомобил, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе муваззаф гарданд ки дар ҳамбастагӣ бо ширкатҳои нақлиёти кирокаш таксӣ то санаи 1 сентябри соли 2025 фаъолият ва хизматрасонии нақлиёти кирокаш таксӣ пурра тавассути нақлиёти барқӣ ба роҳ монда шавад. Ташаккури зиёд, саломат бошед. дӯстони азиз, дар идомаи барнома мо бо директори рушд ва IT ширкати Яктаксӣ суҳбат хоҳем кард. Мешавад барои мо маълумот дид, инҷо нуқтае ҳаст ки нақлиёти барқӣ қувва мегирад аз барқ. бале, ин нуқтаҳои барқӣ ки дида истодаед, мешавад наздик шавад? албатта аз 60 киловатт сар карда то 120-250 киловатт ҳастанд. Вобаста аз имкониятҳое ки мошинаҳои барқӣ доранд, ҳамон нигоҳ карда суръати барқ зарядмонӣ тезу зиёд метавонад шуда. Дар умум тақрибан 30-40 дақиқа вақтро мегирад пур кардани якта электромобил. ҳоло дар шаҳри Душанбе шумо чанд нуқта доред? ҳамигӯянд нуқтаҳо дар шаҳри Душанбе тақрибан 4-5 нуқтаи барқгирӣ дорем мо дар дохили шаҳр ва аз шаҳрам берун дар ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳам нуқтаҳои барқгирии мо аллакай кор карда истодааст. чӣ хусусият доранд? Масалан, чӣ гуна суръати барқ доданашон зиёд мешавад? асосан тарзи идораашон чӣ гуна аст? тарзи идорааш ино бо воситаи корт кор мекунанд. Дар айни ҳол мо дорем дигар нуқтаҳои барқгирӣ ки бо воситаи барнома кор мекунанд. яъне муштарӣ метавонад барномаша бо тарзи корти бонкӣ ё дигар намуди кортҳо балансашро пур кунад ва аз QR-код истифода бурда метавонад, яъне бо осонӣ заряд монад, яъне аз харитаи шаҳр метавонад фарз кардем бинад ки кадом нуқтаи барқгирӣ холӣ аст. ин дастгоҳ фақати суръати қувва доданро тез мекунад, не? бале, яъне аз киловатт вобастагӣ дорад. Фарз кардем
ҳамин зарядмонак 120 киловатт мебошад. Мошине ки 47 киловатт аст, объеми аккумулятораш тақрибан 30 дақиқада заряд мегирад. хуб мегӯянд ки худи ҳамин автомашинаҳо ҳамчунин дастгоҳи махсус зарядиҳӣ дорад. дорад, бале, дастгоҳи махсус ки дорад, вай барои аз хона истифода бурдан. дар хона не ки киловатти 3 киловатт ҳаст, 1.5 киловатт ҳаст. бениҳоят вақти калон талаб мекунад, ну тақрибан аз 11 соат сар карда то 20-25 соата вақт талаб мекунад барои пур кардан. Касе хонаи заминӣ дорад ё ки фарз кардем шароит дорад дар баландошона не ки якум этаж метавонад фарз кардем бо тарзи симои иловагӣ вай заряд дамонад. ман мехоҳам дар бораи хусусиятҳои худи автомашина барои мо каме маълумот диҳед. Масалан чӣ системаҳо доранд, чӣ тафовутҳо доранд аз мошинҳое ки дар он ки нишастагӣ ҳастед, абдув дорад, метавонад шамол кунед, метавонед гармӣ диҳиша гирён кунед. ҳамаи ҳамин ба воситаи қувваи барқ аст, не? Бале, ҳамаш бо воситаи қувваи барқ аст. Батареяҳое ки дар қисмати поёнҳоли мо болои батарея нишастем, не? Бале, мо дар болои батарея. Чанд батарея дорад ҳамин мошина? Инҳо модулный блок доранд батареяҳош, яъне калонанд, ҳар доим ҳар хел мешавад, яъне технологияи истеҳсоли батарея чанд намуд заводҳо ҳастанд, ҳамуно васланом истеҳсол мекунанд. литий-иони батарея ҳаст, железофосфатли батарея ҳаст, яъне ҳамун истеҳсолкунандаҳо худашон интихоб мекунанд. муҳим ки дар ҳамин ҳолати ваи мо иқлими мо бисёртар мутобиқ бошад, ин ҳамин BYD яъне электронасос доранд, насоси тепловой мегӯянд, дар зимистон аккумуляторни система гарм мекунад, чтоб эффективности ҳамун заряд шавад. дар тобистон бошад хунук мекунад ки ҳамин аз гармии зиёд заряд кам нашавад. ва масалан муҳлати истифодаи ҳамин батареяҳо чӣ қадар аст? Масалан чанд сол метавонанд ки ҳамино корашон идома ёбад? истеҳсолкунандаи BYD гуфтагиам ки тақрибан 10 сол сурок служб. мегӯянд ки имрӯз Тоҷикистон дар соҳаи энергияи сабз қадамҳои устувору пойбарҷо дорад ва умуман дар арсаи ҷаҳонӣ дар соҳаи иқтисоди сабз як кишвари ташаббускор аст. иқтисоди сабз ҳам сайёраи заминро аз хатарҳо ҳифз мекунад, ҳам барои саломатии инсонҳо манфиатбахш аст. дӯстони азиз, барномаи мегӯянд ки буд. То дидори дигар, хайр.